9 май рӯзи вай артиши миллӣ. Не, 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 9 май соли 1941 вай. Рӯзи Ғалаба. Иди ғалаба кадом кишвар? Иттиҳоди Шӯравӣ ба Германияи фашистӣ. Дар кадом солҳо? Соли 1945. Ҷанга 41 сар шуд то 45. 45 рӯзи уже ба охир расидани ҷанга. Ғалабаи кадом давлат? Давлати Тоҷикистон. Тоҷикистон бар зидди кадом давлат, ба кадом давлат ғалаба ба даст овард? Ҳам Тоҷикистон аст, ча. Чӣ хел ғалаба ба даст овард? Кадом ғалаба? Ғалабаи ҷанговарон. Ҷанговарон, ҷанговарон бар зидди кӣ ғалаба ба даст оварданд? Барои қишлоқ, барои давлати худаш. Бар зидди кадом давлат ҷанг карда, ғалаба ба даст оварданд?